нияташ хонаи детския баня дора, хонаи камразхода экономич аз ӯ проектое ки пеш буровардагем и камразходтар мешавад. салому алайкум подписчикҳо, салому алайкум тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, яъне як проекти беҳтарин мешавад. мо проекта мо расходша аз 0 то бучуша ҳисоб кардагем бо ғишти пухта бо нархи ҳозира, яъне ҳама материалуш бо нархи ҳозира ҳамро мо ҳисоб кардагем аз 0 то охирша. амрӯз мо ба шумо ҳамаша гап мезанем. Видеоро бо диққат тамошо кунед. ин як бор сурати ҳамо хонаро бинен. чӣ хеле ки диден ҳамун сурата ин ҳамин хонаро мо полни расходша буровардагем. Видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. хонае ки дар навор дидем бародарон, намияй проектуш проекти беҳтаринай 1120 ба 920 4 хона дора, нияташ хонаи детския баня дора, хонаи камразхода экономичния. Намера бародарон, мо ин проектша кашидагем, ҳамаи расходоша буровардагем. бози ба шумо гап мезанем ҳамаша. Видеоро бо диққат тамошо кунед. Инаи дари глауни мешава, дупараша тиреза дора, ҳами дар медрои калидорай. ҳамин калидор тарафи дасти рост детский комнат мешавад, хонаи кӯдакон. Тарафи дасти чап спалня, хонаи хобмерафтагӣ. анаи парада баня мешава бари хонаи детскида. анаи ростакида дута хонаи дигай, ята меҳмонхонаи занона мешаву, ята меҳмонхонаи мардона. Мисол мо дарош айҷа мондагем, ба фикрам камтар хатоай, барое ки мисол як калидор ҳам ду меҳмонхона инитотара шумо метавонед мисол дарша ай бар монед, ай ду тарафа монед. ҳамешва хонаи занонара, меҳмонхонаи занонара аймиҷа беста, неки мардонара метавонед шумо аз ягон ҷои дигар дарша придумат кунед. ана қафода 4 тиреза мешава, баня 1 тиреза дора, ҳамаи размеруш ҳаста, чӣ хеле дистен. детский комнат 3 ба 3 мешава, баня 3 да 1.6 мешава, калидор 5 да 3.6 мешава, ана хонаи спални 5 да 3 мешава, меҳмонхонао 3 да 5 ҳардуш як хелай. ана ин проекта бародаро обши фундамент шумо ҳисоб кардагем 66.8 пагони метрай. проекти хонаи 4 ҳуҷрагай экономични. намера мо ҳамаи расходша буровардагем, ҳозир ба шумо гап мезанем. ана расходи фундамент дар 66.8 пагони метр 70-40 ҳисоб кардагем мо бародаро. семент 65 дона меравад, ин 65 халта 43 сомони сементи 500-акай моҳир, беҳтарин сементай дар Тоҷикистон. ҳамоқати мо ҳисоб кардагем 2795 сомон мешавад. ана арматур бародаро, арматури 14 ҳисоб кардагем мо, размеруш 14 50 дона меравад, 20 сомони 1000 сомон. ана шебени як камаз 600 сомон мешавад, хум як камаз 300 сомон, ана санг ду камаз 400 сомони 800 сомон. ана сим бародаро, барои мо фундамент армирот кардан 10 килограмм меравад, 15 сумияи нархуш 150 сомон мешавад. устопули бародаро як пагони метри ҳамин фундамина 30 сомонӣ мерезанд, 2004 сомон пули устопули шидагиай. обши расход ҳамин фундамент 7649 сомон фақат дар ҳамин фундамент ҳамин хонаи экономични расход шидагиай. ҳанӯзи мо расходи стенаша ҳисоб мекунем. расходи стена дар хонаи 1120 дар 920 270 баландиша ҳисоб кардагем, як ряд ғишти пухта. ғишти пухта 16500 дона меравад, 0.70 дирами 11550 сомон мешавад. фақат
пули ғиштуш 11550 сомон мешавад. на дастафкаи ура хай хитон бо маслиҳат мекунен қатъи ҳаму дуланчиҳо. ана семен 70 халта меравад 45 сомонӣ 43 сомонӣ 3010 сомон. қум ду камаз меравад 300 сомонӣ 600 сомон. ана сетка 3 рулон меравад 200 сомонӣ 600 сомон. ана сеткаро медонем барои ҳаму байнои ғишта мемона барои ба қувватшавӣ. ана тол 2 рулон меравад 70 сомонӣ 140 сомон. устопули бародаро як ғишти ҳаму хонара 040 дирем мечинанд 6600 сомон пули устопули ҳаму стена мешавад. обши расходи ҳаму стена 22500 сомон фақат дар стенаи ҳаму хона расход шудагиай. ана ҳозир расходи киришаша гап мезанем. расходи кириша дар хонаи 1120 дар 920 3.5 шифр мо ҳисоб кардагем, яъне шифри тоҷикӣ қатъи шифри тоҷикӣ беҳтаринай, ҳам ба қувватай ҳам хубай. тахтаи дастак яъне 6 метра 050 баруш 15-50 дона меравад 100 сомониай 5000 сомон фақат тахташ мешавад. ана тахтаи таи дастак яъне аз болои девол дар таи дастакҳо местад 6 метра 025 яъне 200 баруш 15 10 дона меравад 48 сомонӣ 480 сомон. ана тахтаи чорни бародаро 6 метра 025 яъне 200 баруш даҳак 100 дона ҳисоб кардагем 30 сомонӣ 3000 сомон мешавад. тахтаи стойка яъне барои кириша задан тайёр мекунанд 6 метра 0 сараковка баруш 15-87 сомониай 40 дона меравад 3480 сомон мешавад. ана рекаи шифр бародаро 6 метра 5-5 45 дона меравад 30 сомониай 1350 сомон. ана шифри тоҷикӣ қатъи мо ҳисоб кардагем 90 дона шифр меравад 50 сомонӣ 4500 сомон. мех бародаро 15 килограмм мо ҳисоб кардагем дар ҳаму обши ҳаму кириша, яъне мехҳои ҳархела 10 килограмм меравад 10 сомонӣ 150 сомон 15 килограмм меравад. устопули бародаро як шифри ҳаму хонара 25 сомонӣ мезананд 2250 сомон пули устопули мешавад. обши расходи ҳаму кириша бародаро 20210 сомон фақат дар киришаи ҳаму хона расход мешавад. ана як чизи дигара мегум, мо ҳаму обши ҳаму суми ҳаму хонара ҳисоб кардем, яъне дар фундамент 7649 сомон, дар стена 22500 сомон, дар кириша 20210 сомон расход шудагиай. обши буровардаемо обши расходи хона 50359 сомон дар ҳаму хона расход шудагиай, яъне аз ӯ проектое ки пеш буровардагем и кам расходтар мешавад. ана бо рубли русӣ ҳисоб кардаем мо бародаро 387376 рубли русӣ мешавад расходи ҳаму хона. ана бо доллар яъне 5191 доллар дар ҳаму хона расход шудагиай. як бор дига проекта бинен, проекти беҳтаринай, хонаи хубай, мисол размерушам беҳтаринай. ана касоне ки бо ҳамин проект маъқул мешавад, номерои имо ватсап дар описанияи видео мешавад, нависен, бо маслиҳат мекунем. ана буд бародаро видеои имрӯза. агар видео маъқул шӣ боша ҳатман нависен, бо проектҳои беҳтарина пешкаши шумо мекунем. хай то видеои оянда. агар видеои мо ба шумо маъқул шӣ боша ҳатман лайк, дар канал подписатсия кунед бародаро. касоне ки подписатсия накардагиянд дар канал подписатсия кунед, лайк монен, аз видеои ояндаи мо бохабар бошен.
хай то видеои оянда.